Do'ston aziz, assalomu alaykum. Chiqib desam, bitta telefon podarkamon desam, dar baynami shariko. Ina telefoni Redmi AC bitta mondagan podarkada. Misolda baynami shariko kasi ki magazin mo mebiyo telefon xaridor mekinad. Podarka Redmi AC biromodash mumkin. No basta az ki shmo kadom namo telefon mexare. Ina podarka ina moz da pesh xitoin ina yo'q. Oppa g'altiyatish. Ina Redmi AC chiqib desam, Redmi AC ra sharik shayat zabayat mekim ina da baynami shariko me partomosh. Va endi imgish yo'q, endi imgish ham girmayapman. Na Redmi AC naysonga Redmi AC X, ha? Ina Iram dada yani me partomosh. İ telefon qilish dar magazin mo haftinim 1000 rubl furush shay. Ini shariki digarish. Ina archa dada yani partomosh. Navedon kadon sharika. Hamash dada yani короче, yoz yani akoj dada короче telefonashona daimja. Oz nasib xudo xohat, nasibi kasi daim sharika da buroyad. Yani padarka, endi ta telefon padarka inja bemonemish. Nasib kasi buroyad. Касе ки мебиёд дар магазин мо кадом ҳамон телефон харидор мекунад новобаста аз он ки чанд сомона телефона дар ҷои 5000 рубл сар мешавад. Телефони масалан Inyo ҳаст, Samsung ҳаст, Realme ҳаст, Infinix ҳаст, Tecno ҳаст, iPhone ҳаст. Ҳаман ҳамон телефонҳо нав официални як сол гарантияш қаъдӣ дода мешавад. Бемалол омада харидорӣ кардан то мумкин аст. Доставка ба ҳама шаҳрҳои ҳам Тоҷикистон ва ҳам Россияро дорем. Тоҷикистон ба самолёт равон мекунем, Москва ёки Россия ба ҳама шаҳрҳо ба почта Россия равон мекунем. Бемалол рақамҳои экрамдагида муроҷиат кардан то мумкин оператор оперативни шумо ҷавоб медиҳад. Нарх навои телефонҳо ҳамаш бошад дар ҳамин телеграм канал ки дар инҷа десен дар ҳамин телеграм канал ҳамаша метавонед ки бинед дар телеграм ёки Realfon Москва гуфта агар поист сар битиен нарх навои телефонҳоро ҳамаша дидан то мумкин аст. Ва телефонҳо падзаказ ҳам мешаванд, ҳамаш официални нав як сол гарантияш чиха гуфтесам, мисол запечатини як сол гарантияш. Агар рӯзои ҷумъа омада ай магазин мо телефон харидорӣ кунед, чихол ва стекло падарка дода мешавад. Ира мо ёдтон набурдем. Рӯзои ҷумъа чихол ва стекло падарка, имрӯз рӯзи саиди ҷумъа, рӯзи саиди ҷумъа ба ҳаматон муборак бошад дӯстони азиз. Ва болои и бо падаркаи магазин аст, и шуд и так дали. Короче, хайр фаҳмидед, хто нарх навои телефонро дар телеграм канал гапа бисёр намекунед, нарх навои телефонро дар телеграм канал. Абзори агар кадом телефон шумо дар кор бошад, оз як бор нишонтон мебурам. Абзори кадомш дар кортон бошад, дар комментария нависед ки абзори ҳамин телефон дар кор аст. Худо хоҳад бо шумо отдельный абзор карда медиҳемтон. Ва телефонҳо бошад, оз як бор ҳамаш нишон да буро, ай Samsung сар карда, ҳамаш поколенияи 2024, Samsung A05, A15, A25, A35, A55. Ва боло да бошад iPhone албатта, дар ин тараф бошад ай Redmi AC сар мешавад, Redmi AC, Redmi 12C, Redmi 13C, Redmi 12, Note 13, Note 12, Note 13S, Note 13 Pro, Poco X6 Pro, Realme ҳамаи поколенияшон ай Redmi Note, Realme Note 50 сар кардаги. Ва ин тараф дошт Tecno Spark Go, ҳамаш поколенияи 20, Tecno Spark Go ва Camon Sio-ран ёкне телефонои нав буромадаги Camon Sio ҳастанд, ёкне любой расветкаш хати ҳастанд, нархошон 20000, 856 тага. ҳамаи моделҳо ҳаст. Ва телефонои ба қувват Neo 6 856 тагаш, 820 тагаш ҳаст, батарейкаш 7000 мач аст дӯстони азиз. Ҳамин хел телефон ҳастанд, нархошон ҳамаш мондагӣ дар телеграм каналам ҳаст. Метавонед ки ҳамаша дар бинем ва ногуфта намонад ки планшетҳо барои додаро ҳастанд, барои хоҳарако. Детский планшет 7500 рубл. Ана планшет 7500 рубл. Ана планшеташ S24 Ultra 8000 рубл. GT 100 бошад 8500 рубл бардори азиз. Ои нархи намои ҳамин рӯзидан, яъне ки моҳи июли соли 2024 да. Бемалол заказ кунед, рақамҳо дар рӯи экран, адресои мо шаҳри Москва, метро Бутырский, торговый центр Зелёний, магазин дар ҳамин торговый центр ҳамарӯза кор мекунад, аз соати 10 саъат то соати 10 бегара. Ва вақте ки мебинед магазин, албатта ай магазин мисол телефон хариден, буд агар авиакассан дар кортон бошад, дар инҷа авиакасаи Real Aviam ҳаст, метавонед ай авиакасаи Real Aviam истифода баред. Рақамҳо барои муроҷиат 925 371 0388. Билетҳоро ҳам ба Тоҷикистон, ҳам ай Тоҷикистон истифода харидорӣ карда метавонед, ай Россия ҳам ба Тоҷикистон ё граница гузаштан хоҳед, любой навод билет нависта метиҳатон. Бо як бор хизҷа занг бизанед дар WhatsApp-аш, бо шумо да ба дили пур ҳамаша мефаҳмонад ки куҷо билет гир, куҷо билет нагир. Хуб, саломат бошед. Ҳамин буд информация имрӯзаи мо. Худтон эҳтиёт кунед. Қайчи шумо буд Умедҷон ва магазини Realfon. Раҳмат барои видеоро тамошо кардагитон. Дар видео лайк монед ва дар канал обуна шудан албатта ёдтон набурад дӯстони азиз. То дидор, саломат бошед.